Ассалому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Чун аз ҳама чизи қиматтарин вақт аст, хостам то ба хона расидам бекор наравам ва бо шумо камакак дар як мавзӯъ суҳбат карда бошам. Ман аввал хоҳиш мекардам ҳар касе ки подписчики ки каналаш аз 5000 кас зиёд аст, бигзор маро гӯш накунад, зеро ки ман ба онҳо маслиҳат додан ҳаққу ҳуқуқ надорам. Зеро подписчикони ман имрӯз 5000 нафар ҳастанд. То ба 5000 нафар метавонам маслиҳати худро дода бошам. ман ҳама як блогери нав ҳастам дӯстони азиз. ҳар гуна садову хабарҳо миёни мардуми мо паҳн гаштагӣ аст. яке аз ҳамун садову хабарҳо мегӯянд дар тоҷикистон коде ки ютуб бояд ки равон кунад намебиёяд. ин гап дурӯғ аст азизони ман. он чизе ки ман корафтода шудам ҳамун чизро мегӯям. дусе маслиҳат метиҳам дона. аввалан ин ки ман соли гузашта 22 май фаъолиятро шурӯъ кардам дар ҳамин сомонаи ютуб. мана имрӯз хато накунам 15 май аст. як соли пурра шудагӣ нест ба фаъолияти мо рӯзи медонед, аввал ин корро сар кардан бениҳоят мушкил ҳам буд аст. он чизе ки шумо дар назар доред, он дастовард ба шумо даст намедиҳад дӯстони азиз. мо хелоҳо осон фикр карда будем, хеле меҳнат кашидем, заҳмат кашидем, ба анамин 5000 подписчик муваффақ ҳам шудем. қариб 9 моҳ 10 моҳи аввал мо 1000 дона подписчик ҷамъ кардем. пас аз 9 моҳ дар муддати 3 моҳ ё 2 моҳи дигар дидед 4000 подписчики дигар ба мо бовар кардаву обуна шудам. ба ҳамин хотир аслан ман мехоҳам ки бигзор блогер бисёр бошад, барои чӣ ки кор кардан осон мешавад. аз бахилӣ судеву фоидае нест дӯстони азиз. ман аввал мехостам ки ҳар як шахс метавонад ки блогер бошад, барое ки шумо на танҳо такя кунед ба ҳамун фоидаи ютуб. бисёри блогерҳо вақте ки ба дигар блогерони нав маслиҳат медиҳанд, мегӯянд ки шумо бояд ки аз майнии саратон даромад кардан аз ютубро берун карда бошед. ман баръакс маслиҳат медиҳам. якумин мақсаду нақшае ки шумо бояд ки дар саратон ҷо кунед, ин бояд даромад дидан аз ютуб бошад, чунки худо ҳам ба шумо кӯмак мерасонад. якуман дуюм ин ки ин гап дурӯғ аст ки бояд ки умедвор нашавед аз ютуб. ҳар шахсе ки фикру ақида дорад ки аз ютуб умедвори даромад нашавед, дар ютуб чӣ гум кардед? дар дигар сомонаҳо видео партофтан гиред, он ҷойҳо осонтар аст. музикаатон авторски намеқапад, видеои аз дигар наворбардорон гирифтаатон авторски прав намеқапад. партофтан гиред, ана чӣ қадаре ки мехоҳед монтаж кунед. рости гап, агар ҳамин дар ютуб агар музикаву дигару дигар чизро ворид кардан иҷозат мебуд, мо як намуд наворҳо мегузоштем ки шумо тамошо кардаву роҳат мекардед. афсус ки дигар мусиқиҳо гузоштан мумкин нест. ба ҳамин хотир мо дар анаму манзараҳо меравем, аз аввал то ба охир фақат ҳамин гапу гап мезанем, дар дили ҳам задагӣ ҳам ҳастем. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шумо вақте ки дар ютуб корро сар мекунед, аввал якум дараҷа бояд ки даромадро фикр кунед. баъдан дуюм маслиҳате ки медодам, шумо бояд ки дар дилу нияти худатон як нияти некро, як нияти покро аз ҳамин сомона роҳандозӣ бояд карда бошед. барои чӣ? мана як мисоли оддӣ, мо дили нияти неке ки дар ҳамун аз рӯзҳои аввал кардем то ба ҳозир побарҷо аз ин дилу нияти мо, аз се як ҳиссаи фоидаи худро аз ютуб ки мегирем ба тану ҷони худамон сарф намекунем дӯстони азиз, ба ягон садақаи ҷория ё ин ки ба ягон чизе ки ба мо тааллуқ надорад, ҳамун чиз ба ҳамон ҷо сарфаш мекунем. ҳамин роҳ ҳам медонед ба кадом роҳ ман пеш гирифтанӣ ҳастам. мо худо хоҳад карта мегузорем, иншоаллоҳ ҳастанд мардоне ки ба он саҳм мегузоранд. барои ин аввал ба боварии мардум даромадан лозим аст, бисёр меҳнат кардан лозим аст. ин ҳам ду бо даҳони холӣ ки мо ба ҳамин фалон ҷо хайр мекунем, ба ин картаи мо пул гузаронед, ҳеҷ кас вазифадор ҳам нест ба ин картаҳо пул гузаронидан, ё ин ки хоҳад мегузаронад, нахоҳад намегузаронад. дӯстони азиз, ба ҳамин хотир аввал шумо бояд ки ба боварии мардум сазовор шавед. дуюм вазифаатон аз ҳамон боварӣ бояд ки набароед. шумо якум тиҷоратро бо парвардигор бояд ки роҳандозӣ кунед, зеро агар дилу ният пок бошад, дилу ният тоза бошад, худованд 100% ба шумо кӯмак мерасонад. баъдан дуюм маслиҳате ки медодам, он қадар бар ҳамин комментарияҳову дигару дигар ҷоҳо эҳтиёҷ ба реклама худатонро назанед. ҳама вақт тиҷоратро бо парвардигор кунед, худаш худованд шуморо ба ҳамун ҷойҳое пешниҳод мекунад ки
ҳамон ҷо муҳтоҷ ба кадрҳову ба наворҳои шумо аст. дӯстони ман, лоақал пас аз 10,000 шудан ё лоақал пас аз 5,000 подписчик шудан баъд метавонед шумо реклама дода бошед, зеро ки дар аввал шумо ҳар чӣ қадар ки реклама ҳам ки диҳед бефоида аст, бенатиҷа мемонад. ин ду анакун як маслиҳате ки медодам дӯстони азиз, аз ҳамон аблошкаҳо ё ки аватаркаҳо ё ки аз номгӯи мавзӯъҳое ки воҳиманок ҳаст даст кашед. бо чизҳои оддӣ ҳам муваффақ шудан мумкин аст. ман ба шумо бо сарбаландӣ мегӯям ки гарчанде ки имрӯз подписчикони ман 5,000 нафар ҳастанд, ояндаи некро ман дар канали худам мебинам, барое ки ман ягон дилу нияти нопок, ягон роҳи бад ба ягон инсон зарар расониданро дар нақшаҳои худ намебинам. танҳо бо роҳи рост, бо роҳи меҳнату заҳмат. инҷо боз баъзе шахсон нанависед ки лофзанӣ гузашту дигару дигар. ман фақат танҳо дилу нияте ки дорам гуфта истодам. фиребро дар канали худ ҷой надиҳед дӯстони азиз. ана бинед ҳамун аз сея кисае ки мегирем, ман метавонам фиребу найранг карда бошам, метавонам ҳамун отчёте ки дар аналитикаи канал ҳаст дурӯғ сохтаву бо фотошоп кардаву пешниҳод кардаву дурӯғ карда бошам, аммо ин корро ман намекунам. сабабаш ин аст ки худо ки мебинад ман ки дуруст кор мекунам, аз сея як ҳиссаи даромади ҳалоли худам ки аз натиҷаи меҳнатҳои шабонарӯзӣ ё ин ки азобҳои барову фурои ман гирифта шудагӣ аст, вақте ки аз сея як ҳиссаашро медиҳам, агар бе ҳамун роҳ кор кунаму подписчикони ман тасаввур кардем ба 50,000 нафар мерасидагӣ бошад, яъне бо парвардигор ки дуруст ки кор мекунеду аз сея як ҳиссаро бефиребу бенайранг ки ба дигар ҷо нақша ки мекашед, ман фикр мекунам шояд ки аз он зиёдтар мешаваду камтар не, чун худои меҳрубон аст. худованд меҳрубон аст дӯстони азиз, ба ҳамин хотир ба найрангҳо дода нашавед. баъдан як чизи ҷиддии дигар дӯстони азиз, номҳои канали худро ба як территорияи маҳдуд рабт надиҳед. ин чизи муҳимтарин аст. масалан акун ман ҳозир номи ягон минтақаро гирам, шояд ба ҳамон минтақа бад расад, аммо худатон сарфам равед ба ҳамон деҳаи худ ё ин ки ба як водии худ ё ин ки ба як шаҳру ноҳияи худ бисёри каналҳо анамихел номҳо доранд. шумо ман мефаҳмам албатта фахр мекунед бо ҳамон манзилу макон ё ин ки деҳаву шаҳру ноҳияи худ, аммо канали шумо доираи подписчиконеро мегирад ки як территорияи маҳдуд дорад. тасаввур кардем агар номи деҳаро мегузоред, ҳамон ҳамдеҳагони худатон ва яктонимто аз ҳамон ҳамдеҳагони ҳамсоя ба шумо обуна мешаванду халос. инро бояд ба гардан гирифт. мефаҳмам агар сахт меҳнат кардед мешавад, аммо кори душвортар аст. ба ҳамин хотир номи каналҳои худро ягон чизҳое ки умумӣ аст, ана ҳамон хел гузоред, боз беҳтару афзалтар хоҳад. дӯстони азиз, ман дар он ҷо гуфтанӣ будам ки мо 1 сол нашудааст фаъолият карда истодаем. 21-22 марти соли 2021 мо ба Google AdSense заявка фиристодем. рӯзи 10 апрел аз байн 20 рӯз нагузашта барои мо сообщение омад ки мо ба ту ҳамон мактубе ки код ҳаст роӣ кардем гуфта. худаш дар ҳамон ҷо ваъда кардагӣ буд ки дар муддати 4 ҳафта бояд ки ҳамон мактуб бояд ба ту рафта расад. ҳар хел хабарҳо буданд ки дар Тоҷикистон намебиёяд, ё ин ки дер мебиёяд, ё ин ки мебиёеду пошта ба шумо намедиҳад. ҳар хел сару садоҳо буданд. аммо ман имрӯз бо сарбаландӣ ба шумо гуфта метавонам ки ин гап дурӯғ аст. бародарони азиз, ман кодро ба дасти худам гирифтам. ба ҳар хел гапҳо гӯш накунед, дар Тоҷикистон бемалол фаъолият кунед. баъдан чӣ мехостам, ҳар як шахсро ман мехоҳам ки блогер бошад. маслиҳати ман чунин аст, вақте ки шумо дар YouTube фаъолият мекунед, шумо инро ба ҳисоб гиред ки як аз ҳисоби даромаде ки ҳамун аз просмотрҳо даромад мегиред, ин даромад нест. худи ҳамун коре ки шумо дар ҳаётатон фаъолият мебаред 1 баробар ё 2 баробар мехезад. дӯстони азиз, ҳамин як зина ки шумо муваффақ ки шудед, ҳатман ба зинаҳои баландтар, тезтар, зудтар қадам гузоштан мегиред. яъне ман аслан хеле гуфтам наворбардор ҳастам, дар тӯи маъракаҳои анамин мардуми оддиву мардуми деҳотҷо аслан хизмат ки мекунам. бисёриҳо барои ман маслиҳат медоданд ки дар деҳот кор кардан душвортар аст, дар шаҳр кор куни беҳтар.
аммо ин гап дурӯғ аст бародарони азиз. Барои нони мардумро хӯрдан дандони оҳанин лозим аст. бояд ки меҳнатро ҳалол кунед, ҳалол кор кунед, меҳнат мекунед, заҳмат мекашед. Мардуми оддиву камбағал ҳам як намуд пулҳо медиҳанд ки мардуми бой ин қадар пул намедиҳад. бовар кунед, ана ҳамин тамоми зиндагиву сарбаландиву ана ҳамин гашту гузори ман аз паси ҳамин пули мардум аст. ба ҳамин хотир ба ҳар хел гапҳо дода шудан лозим нест азизони ман. ман мехостам шумо тракторчӣ ҳастед, бояд блогер бошед. деҳқон ҳастед, блог кушоед. мардикор ҳастед, блог кушоед. чӯпон ҳастед, нонвочӣ ҳастед, ронанда ҳастед, таксӣ ҳастед, чойхоначӣ ҳастед, фарқ надорад. номбар кардан гирам, ҳамаи он дар тамоми касбу кор шумо кор мекунед. канал кушоед. маслиҳати ман чунин аст. новобаста аз он ки шумо кодро мегиред ё ин ки каналатон муваффақ мешавад намешавад, ҳамон худи кори худатон як баробар мехезад. бовар кунед, 2 баробар 10 баробар клиентатон зиёд мешавад. ман як одаме ки ҳамакора ҳастам, аз ягон кор наметарсам. ҳоло бинед ҳамон бисёри ҳамдеҳаву анамин гирду атрофи мо намедонад ки ман беғайр аз наворбардор буданам. тамоми касбу коре ки аз дастам мебиёяд намедонам. агар ман ҳозир гирам дар ҳамин интернет нашр кунам ки реклама тиям ки мо наворбардор ҳастем ё ин ки ягон устои хонабардор ҳастем, дигару дигар ҳастем, бовар кунед садҳо закас мешавад. ман вақт надорам ки бо сари танҳои худам ҳамаи онро ба иҷро расонида бошам. ман ин хулосаро кай баровардам, вақте ки анамун наворҳое ки як навор кардем дар бораи криша задан, дар бораи қариб бепул хона бардоштан ё ин ки печкае ки 10 хонаро гарм мекунаду оби ваннаву кухниро гарм мекунад, тёпипок, дигару дигар ҳамин камака касбҳои худамро ҳоле нашр кардам. ҳоло вай наворҳоро ман аз блогер шуданам пеш навор гирифта мондагӣ будам барои наслҳои ояндаи худам. ман ҳамонҳоро гирифтам дар интернет нашр кардам. бовар кунед, ба шумо дурӯғ аст, худо шоҳид, камаш 30 нафар 40 нафар барои ман занг задам ки ҳамин мо заказ кунем ҳамин хизматрасониро барои мо кун гуфта, ё ки печка соз, ё ин ки хона соз, ё ин ки бом соз. ман вақт надорам, бовар кунед, ки ҳамон заказҳоро гирам. ана ҳамон касбу корҳое ки ман гуфтам, агар ман реклама диҳам ки мо анами хел касбу ҳунар дориму заказ мегирем, бовар кунед ман шояд ҳазорҳо заказ шавад. ман ҳоло ба ҳар яктои онҳо ҷавоби радро медиҳам ки ман заказ намегирам, ман ин корҳоро танҳо дар хонадони худам кардам. барои бисёриҳо лозим аст ҳамон чизҳо. ба ҳамин хотир натарсед. хай ин суханҳои баду камутун баде ки дар комментарияҳо мебурад, ин ҳам хуб аст, ин ҳам ҷои бадӣ надорад. дӯстони азиз, ана ҳамин чизҳо шуморо пухта мегардонад. натарсед. ин интернет, ин ютуб, ин моли ягон бобову додои касе нест ки вай соҳиб бошаду шумо ҳақ надошта бошед дар он ҷо навор кардан. навор кунед, партофтан гиред, худатон суҳбат гузаронидан гиред, аз ягон кас қарздор набошед, дӯст набошед, аз ягон кас наҳаросед, натарсед. чӣ ҷои тарсу ҳарос аз ин интернет? боз такрор мекунам, моли шахсии ягон кас нест. навор кунед, партофтан гиред, чӣ касбу ҳунар доред, дар ҳамон соҳаи худатон коратон 10 баробар 20 баробар пеш мераваду халос, беғайри оне ки шумо даромад аз худи ютуб мегиред. ба ҳамин хотир ман орзу дорам ки дар гирду атрофи ман садҳо ҳазорҳо блогер бошад, муваффақ бошад. барои ман муваффақ шудан осонтар мегардад. ягон вақт ба якдигар бахилӣ кардан лозим нест. баъдан як чизи дигарро ман ба шумо гӯям ки вақте ки шумо ба ягон шахс реклама пешниҳод мекунед, сообщества пешниҳод мекунед, ягон чизи дигар пешниҳод мекунед, агар ҷавоби рад диҳад, шумо хафа нашавед. охир вай дар шумо инро ба ҳисоб гиред ки ба ҳамон шахс шояд шумо якумин ё дуюмин шахсе набошед ки пешниҳоди реклама мекунед. шояд ҳазорҳо нафар пешниҳод мекунад, ҳамаи онро гирифтаву нашр кунад, дар дили подписчикони худаш мезанад, худаш аз худаш безор мешавад. гӯям ҳам хато намекунед дӯстони азиз. ба ҳамин хотир ман ба шумо муваффақият мехоҳам, музаффарият мехоҳам. аз ягон ҷиҳат хавотир натарсед, корро ба пеш баред. ман боварӣ дорам ки як вақт як вақт муваффақ хоҳед шуд. ногуфта намонад ки ҳар як канале ки анамун дили нияти поке ки мо гуфтем, аз се як ҳиссаи канали худашро мехоҳад ба садақаи ҷория табдил дода бошад, мо дастгирӣ хоҳем кард. ҳамчун як пойдевор дар биқина мо мегирем, ҳамроҳӣ мекунем, корбарӣ мекунем. худо хоҳад ҳамин оҳиста оҳиста ба қуллаҳои баланд хоҳанд расид. ман як чизи дигар фикр дорам. дар мардуми мо бисёриҳо мегӯянд ки ба мо ҷои корӣ нест, ё ин ки мо бекор ҳастем ё кор надорем. ҳамин гап ба фикри ман дурӯғ. ҳамон бекорчиҳо бад нарасад, моро дашному ҳақорат накунед. бовар кунед, кор пур аст. кор пур аст. мана
ман бо сари баланду бо забони дароз гуфта метавонам ки агар шахсе бошад ки ҳамакора бошад, ҳамаи касбу ҳунар аз дасташ биёяд, муроҷиат кунед, пурсед, дар комментари ман рақамҳои худамро медиҳам. кор ҳамин қадар бисёре аст ки то бас гуфтана афсус ки ҳама корро наметавонад. дӯстони ман, ин бо як ё ду касб доштан роҳи худро дар зиндагӣ ёфтан хелеҳо душвор аст. ва ҳамин хотир ин касбатон, ин касбро як ҳунари дигаратон, дигар ҳунарро кашола карда рафтан мегирад. ин корро бояд ёд гиред. оҳиста оҳиста ин талаботи замону талаботи мурури замон ҳам шуда истодааст ки аллакай бисёриҳо ҳамин хел устор ва ҳамин хел устои муҳтоҷ ҳастанд ки ҳама кор аз дасташ биёяд. ин чӣ хел аст ки тасаввур кардем ҳамин як аз хона бардоштани деволчин алоҳида бошад, фундамерез алоҳида бошад, кришазан алоҳида бошад, мехкӯб алоҳида бошад. ин хел дуруст намегирад дӯстони азиз. ва ҳамин хотир паноҳтон ба худо, дар паноҳи худои поку беолоиш бошед. маро дуруст фаҳмед. ягон гапам агар сахт расид, аз ман хафа нагардед. ягон дилу нияти бад надоштам. фақат мехоҳам ки шумо ба пеш рафта бошед. агар шояд бисёриҳо ҳамин хел фикру ақида доред ки дилатон блогер шудан ё ки дар сомонаи ютуб фаъолият кардан метарсед, гуфтанӣ ҳастам ки натарсед. паноҳтон ба худо дӯстони ман.